акаи шонемсӣ дастивяз ҳастӣ? охиромо ка гап задан вихатиш? хела шид гап назадам русӣ гап. Дида будумш ба фикрам. Дида будумш салом алейкум. Хатшуне ки хеле як. Хай у пай кор боша ка у. Ами батл ки мебра? Шодира фристайли зура натури. Хеле идеяи чотки мекунам. Раликам созай мақсадака. Раликам текстои тенҷ идеяи соз дора. Интервюи ки айда буди? Қати ки гифта будум? MB. MB қати о. ҳамҷа да мега ки шон палибому бо реп мехонам. Шон хиёл мекунам намехона ка дига. Барои ки мумкин барои ҳамин словаш бошад. Ки яка русига бисёр ҷора мебинем як корое мекунад ки ҳоҷия нагане яка. Ба гуфтаи худат тра кадоми талкат кард ки ҳамин гапа бигӯ или просто аки талкатам багем аки гап ҳамон бисёр ҷа темаҳо шида ка ҷон гуфтасам талкатам вадарам шидага ку ма ба худам хеле логично фикр кардам шиштам гуфтам судёи дагим гуфт ки пабратси кадаган ҳамин кора. Рост мегӯя ка пабратски мекунам мисол я бачаки мисол например яташки тенҷ кадагай ами репуш тенҷа ягон батли тенҷ кадагай ки тошта мухлисош намефура судия пабратски юда метаку ди дилмонда мешава читар кора. Ҳама худат ту гуфти репа баҳс карда будум гуфти аммо история да вафкин гуфта гуфти бо ина кай буд ягон у ҳафта боя реп хонди ҳама ҳеч нафаҳмидам ягон моддаи ҳамин баҳс кардам сар кардам баҳс кардам сар кардам или хайпай неке ки чиха бугум така оз ма дани момент дози ҳеч кор надорум чикор кунам мисол нами дагишна фикри кадака ана баъд слух омадаги буд ки вафким ки акай доди худо ҳам фаҳмидаги будам қатъи акай мастер сура гапои шумо гирехтагӣ буд сабабаш да чӣ буд? акай суро қатъи ма мисол ранги акау додарем нон намак хӯрдагем 24 сада я ҷое просто ҳамон чай ма қатъи акай шаҳбоз контракт доштам у тема рости гап ай пушти як одам шида буд уҷа ягон кас сир кардагӣ набуд ма просто намерафтам хидмака то ест ки гапои шумо қатъи акай мастер сура грех ба ӯ сабаб даиҷа опят ягон арӯс будам тапичка неста ҳамун арӯса бизанам вай ба фикри он арӯз ба фикри гуфтид ки ҳама ҷуроат қатъи баҳси гапзания ма финансировать мекунам бас ки салом дӯстон шумо медонед ки мо айвака сайхмона дорем шумо да ягон ҷо омадаен шумо дар кор нест дар хона нохеён ба кадагӣ ҳамин номро да занг мезанӣ шумо да билети дистансионӣ мегиранд на ягон мент мегӣ на ягон кент мегӣ на ягон мошин мегӣ на ягон метро мегӣ просто бишаен занг биза кори шумора буд мекунанд айвака сай барори кор ҳамеша дар хизмати мову шумо. ассалому алайкум бародаро умедворам ҳаматон тенҷ созин ҳозир шумо қарор доред дар канали барори кор чӣ хеле кози мух монда ҳамин канали барори корем ҳаматон да ҳазор раҳмати калон ба сабабе ки да дастгиритон комментария лайк рақамҳои ҳафт ҳамата уважуха бачаҳако ҳазор раҳмати калон имрӯз мо гуфтем ки як интервю бигирем акай кеш барои ки байни акай кешу акай мастер сура ё гапошон гирехтагӣ будан мехостем ки ҳозир ҳамира акай кеш бифаҳмем чарчар кунем барои ҳамин пакаш то лайка бимонен мо рафтем. Салому алейкум аканя. Салому алейкум акай баха саломатӣ хуб акаҷон кору боро зиндагиё рамазоно муборак хаякмиш гузашт бигему хай муборак ака шумодам бугӯй ҳазор раҳмат акас бо гуфти гапҳо салому алейкум ба подписчикои барори кор гап нест яка батл мегзарона ака пешравии репи тоҷик дай ҳама каса зинда бошен дастгири ҳами акада бошен беҳтарин мекунем ҳазор раҳмати калон ана ҳазор раҳмати калон худда ки бобой як сухан гуфтем сраза гуфти гап нест барои интервю ҳазор раҳмат миннатдорем бобой нафарое ки бародаро ҳама да салому алейкум бо дигар нафарое ки мехоҳад ки инстаграми акай кеша будона чихе биёва чихе не ина марҳамат инстаграмаш одамое ки ошиқен советон метавон гӯш кунен шумо да фоида дора аросатон киратон кадаги боша акай кеша гӯш кунен
Кадом задаем. кадом хавзада гуфта какеш бачако шумо медонед ки мо конкурс кардагим уже билетумон вообще камин бад мондагай агар пока билет аста успеет ки 1,5 да 4 билет 2000 да 6 билет 3000 да 9 билет уже видеошуна хутондагин ҳамин номеро ҳам номерои ватсапай ҳам номерои картай плани партои чекаин партои номи билета ме партои шамоли мастон бари билета шумо дар равон мекунем ҳазор раҳмат акай кеш тайёрид аз чизо вопросо Саат гузар картура. ами недавно мо я видео кардаги будем хаби аиш сар кунем қати акай шонемси дар связ ҳастӣ О. охиро мо ка гап задем вихатиш Ягон як моҳ пеш буд. Аммо короче пеш дамо ҳаҷ буд хачи гап задам ака русига. омад дар связ нестин Хелаш гап назадам русига. Дида будумш ба фикрам. Дида будум салом алейк кардам. Хачи шуне ки хали як. Хай у апай кор боша ака у. Дигар реп нахона охи. Студия наёя реп хони. ҳами недавно хати акай фред я интервю гирифта будем тамошо накардагӣ будӣ када будӣ Ай Фреда не тамошо кардагӣ набудум. Ай Фреда ё ай дигароша тамошо карда будум ака. аммо нашод акай шаҳбоз чарча кардем барои ҳамун гуфтун аде савол бутун хай тамошо накарда бошӣ ҳеҷ гап не бо ҳаста саволое ки хирда вай кунем битем хай нашод батл медони сими апрелда батлай батло ака хабардор ҳастам рали қати шудия хиёл мекунам беҳтарин батл мешава. Аки яхи одамо ака меган ами хита меган ака батл бимон мисол на конкурс дори на санда бояд ра дастгирӣ кунам хиёзи ютуб сун намета ки мисол ака ти гама юра шоти хид кин там биткай бат мешава. На самом деле рост барам бачако кадом ин видеоро тамошо мекунем бидроин билетои акара харидорӣ кунем ки то чанде мисол дози батл да хидмо мисол до Тоҷикистон да ман кардагиам мисол ами ака батл кадисе маскода бачакора организатора дастгириш кунем чи ҳам билет амо 1000 рубла чанд рубла мисол бигирен зато ами ака дара батлои тенҷ мемона мисол насиб дар шаҳри санкт петербург аст чо батл дар Москва ҳам фикр дорем ки дар Москва ягон гап хабар кунем ҳам санкт петербург ҳам нормал яко ака миёям кадоми тамошобина ҳам Москва ҳам миёям не ака батли навику Марио дахш омада будан ай Москва соз омада будан Москва да будаган батли ё не дар Петербург ай Москва не ки одамо бисёр омада будан миёям ака ана нашод ҳами батл хидит чӣ гуфтанӣ ба гуфт менея хидит ки мебура Минена ма русига ака Рамазонам мисол хати штагем ну нама хурдагем гуфтига по шодирам ранги ҳамсинфа мисол хатирам ну нама хурдагем шодира фристайли зура натури хали идеяи чотки мекунам раликам созай масадака раликам текстои тенҷ идеяи созора мисол аки иҷада кама по русига буз гуфта наметунам ки ралик мебура ё ки шоди барои ки ман хати ҳардиш мисол штагим ҳардиш тенҷ мақсад дами ба чизи худаш созам да кажум чӣ мегӯям ба соҳаи худаш созам мисол иране ки я намуди гуфти гапо спорта аки ӯ вақтое ки мисол батлои тенҷ мекардан ака мубайн чанд соло гузашта ка то чанде сини сол рафтан гира хиёл мекунам ки камтар текстнависӣ чӣ мешавад қин мешавам қин мешавад аки ирша дар рӯзи батла ки мебинам мухлисо ки тенҷ ҳаракат мекунада гуфтигака ҳатти то ишто наметони гуфта ки ба хайкоз батл найдай на самом деле чӣ хеле мненияша бигӯя ки ки мебура ки намебура правильно ман ами охирон бор ами батлора мисол дида будам мисол батли чӣ буд ами последний раз батли ами бачакора дида будам русига ба батли ами якум бори батли шуда буд райдер хати раҳмотӣ стёпа хати шуда буд русига ба якумон батли шуда буд рафта будам на самом деле ахи бо батл мекарданда акаҷон аки батлеро хафа нашаванда гапои ма о натури батл мекардам ина лангмасте мисол бачако на самом бачаҳои талант ҳастанд
ака бисёрш наснала бас кардаган айпай зиндагиш даган рамазон хати шодирам ничон ҳардушам тенҷан талантан ака удачи ҳардушда ҳаракат кинан гуфти гапо ки мухлисоша падвадӣ накунан главни мухлисошона рост меги рост меги 100% ака ҳазор раҳмати калон ҳамин интервюи ки айда будӣ қати ки гирифта будум mb қати ҳамунҷада мега ки шон палебому бо реп мехонанд шон хиёл мекунам намехона ака дига барое ки ӯ ҳамин лицош уже гуфти гапо мешиносам аммо ӯ метавона блогер шава ака ӯ метавона ягон соҳаи дигара бихапад ягон актёрӣ кунам мисол ягон беғарзи реп бигем да не ке ӯ да мисол чизе ки киса мехона чизе ки мисол акаи Шаҳбоз нашуд ами ака ман намегӯям ки ӯ кисаи тенҷ дора хеле не просто нашуд ами ягон история бихона ягон нашуд зиндагии хеле бихона насам да тенҷ мехона рӯзчигап ака намадонам ӯ ака чӣ ба бас карда ки и хеле багирем памине нема авача Eminem ирӯз пага мемура то ҳозира реп хондесай мисол ака не ки ӯ ака мумкин просто як вақто ваъда дода буд дар пеши мухлисош ки ман ҳоҷӣ мешавам реп ба бас мекунам гуфтеса буда ки мумкин барои ҳамин словаш бошад не ки ака рӯстига бисёр ҳоҷиҳоро мебинем як корое мекунанд ки ҳоҷия нагане ака и ҳаёта акаҷон рост аки завис дақиқи чак ман чӣ гуфта наметавонам айтаниё эмибиран гуфт ҳами чизҳои мо одамои ҳами имина например репсароя гуфт шумо нагӯед ки ҳоҷиен шумо просто бигӯед ки ман тамошо рафтагим онҷа тамом як корое мекунед гуфт ки аввал гуфт хитона например чӣ бигӯм ака хитона тай кунтона кавои тоза кунед аввал ба конкретна уҷо бурем мерен уси аус мебиёем бо ҳам чӣ коре кардагӣ мекардем ҳамун корро мекунем не ки ба ном ҳоҷӣ ака чӣ хе бигӯм та акаҷон ба минене майна маам рафт рӯсига мисол ба минене маам рафтанӣ будам не ки ака чӣ хе бигӯм та хиёле мекунам ки сину солат агар ба ҷое бираса мисол аввал будам я падару модарша мисол роӣ куна ки во мисол чӣ хе бигӯм та акаҷон ки ту бидонӣ ки ҳамун корора дига намекунӣ мисол на музика мисол агар хитам раз исломӣ бигирӣ не ки ака ягон ҷой чӣ нестай мисол хеле бигӯӣ ки ина я ки ака халифа ята диҷей чи ина халида диҷей халид ина онро агар тамошо карда бошӣ ака намри недавно ҳоҷӣ шуд не ки диҷей хеле бигирӣ ака главни раи роста буш фарқиш ки акаҷон аки хеле хиёле мекунам ки пони агар хита шейх бигирӣ калам намешавад ка зиндагӣ рафтеса одам бояд кор кунад мисол агар бидонам ки ягон бизнес дошта бошӣ дар зиндагӣ бидонӣ ки зиндагӣ рафтеста хай бигӯй ман музикаи хеле чизоро баҳс мекунам ман хиёл мекунам репер мардум ҳамин единственный музикасум кор мекунад ҳамин мисол акаи Шаҳбоз ҳамин музикасум кор мекард реп история мехон ягон кор мекард мо дигар кор дар ҳаёт надорем охир ака бигем ҳозира шуда мумкин далил нешуда ба ҳамин вақте ки акаи Шаҳбоз рафтагӣ буд баъди акаи Шаҳбоз мариё рафт баъда ҳамин инстаграмода бисёри баъд одамо репа баҳс карда буданд як чанд хитам дида будам ба фикрам гуфта будӣ ки ман репа баҳс кардам ӯ ченака ман видеоро кардаги будам ки марио фақат ҳамон акаи Шаҳбоз дар уҷа буд рӯсига акаи Шаҳбоз буд Шаҳбоз буд ва он видеоро рӯси гап ака ман кардам ака хай мара бисёр мисол акои буданд ки мисол гуфтан бирашкаҷон гуфтан вали падар модар мисол аввал дам калонша рӯй мекунад мисол ту мегӯй дара ҳоҷӣ мешам ту зиндагӣ дар пеша мисол баша гуфтан ба меҳнати ҳалоли худат одам вақте ҳаҷ мекунад ака ҳамин хоҳӣ ки ҳаҷат қабул шавад бояд айсуми худат бирай ҳаҷ кунӣ акаҷон хиёле мекунам да ҳамин айсуми мисол айсуми як кас мара як кас ҳаҷ роӣ кунад ака пага ду рӯз пас ягон тема шава бага ки буд ман ҳаҷ роӣ кунам хеле гап чакона мефурад иншолло ака намре мерем мо меҳнат мекунем ака дар насибу тақдир мо боша худмо айсуми худмо мешем ҳоҷӣ акаҷон баъд даҳамҷа агане даҳамҷа ту намёд дода будӣ ки ма репа баҳс мекунем ҳамон кас мара бигира вай бара ҳаҷ бара или
просто ҳамҷа ту мехости ки репа бас кунӣ. иҷа акаҷон рӯсига ман ҳамун чира и гапа ман ака айрӯи хайп нагуфтам ба худо қасам ака ман ира чиста душӣ гуфта будам ки душӣ иҷа яде тема шуда буд рӯсига ман темаро ака намегум иҷа ҳам каса ганда намекунам и темаро ҳамун даст худш мехунам аксар иҷа яде тема шуда буд ки ман ҳамин гапа гуфта будам ака мегӯям ки бояд ҳами як кора кардан бояд фикр кунӣ ман ҳамчун фикр накардам ҳамин видеоро карда будам дар рӯсига ҳа типа кадоми тра кадоми ба гуфтаи худат уже чахчах ширин шудеса бачакон ба гуфтаи худат тра кадоми талкат кард ки ҳамин гапа бигӯ или просто ака талкатам багем ака гап ҳамун мисол бисёр ҷа темаҳо шуда каҷон гуфтасам талкатам ва дарам шуда ки ман ба худам хеле логично фикр кардам шиштам гуфтам бисёр мисол ҳамин гуфтасам ки хай ҳастан хакои ҳастан ки насам дар мисол мефаҳманд сира мисол ҳамин дар ҳаёт саволшон додам гуфтам бречка одам ҳамин вақте мегӯи ҳоҷӣ бишам ина морам гуфтан хай ина ҳастан мисол ҳакои ҳастан ки насам додам мисол ҳоҷӣ шудагиам барои чӣ барои ки айсуми хичон шудагиам меҳнат кардагиам дар зиндагӣ соҳиби шудагиам акамо хай айсуми мусиқӣ айсуми ҳеҷ хиёл мекунам нестоит мисол гӯҳ ман ҳоҷӣ мешавам бояд одам меҳнат кунад ака мисол ягон бизнес кунад ина мисол ака ту барои стоит барои ки ту ягон суми арон кор намекунӣ ту организатор дорӣ зато туҷукора дастгирӣ мекунӣ мисол акаҷон ина ту барои стоит мисол ака иншалло ҳамам хеле фикр кардам ака мисол ягон хитурӣ намегирад ака хай муҳаммад яки муҳаммад баъди видео карданаш мисол бо гуфтак ма репа сар мекунам бо хай ман 20 история дорам иси мехонам гуфт ман ҳол ягон видео накардам ки ман репаи хеле мекунам ман ҳами чандта трек хати акай суроб хати мастер сура припевоша хондам ман нияда ҳаст ака реални бас кардани мужик буд ака бас карданиам скорам тарафои ҳамун ғарибӣ бирам ки паи кор бошам бухонам кам дига мумкин сайдам напартам ака ранги пештара буд дилам мондага чиста барои худат меги бухонам просто или агар бухонам барои худам ака и дурӯға ки ман бас мекунам бугӯй ки ака по-любому ман бача 10-15 сол шуда ман реп хондестам ман чихел намея присай ки ака ту ягон кори ка я бизнес ака дести я бизнеси дига да мегзари сразу и бизнеса намепартои ка ака чизе ки да ту даромад меёра мисол чизе ки ту да ямо одат кардагӣ ӯро кам дарак партофтанаш сложнее мепартои не ки ба гузашти вақт ака сразу намешавӣ кора бас карда ӯ одаме ки мега ман ҳамин кора бас мекунам ягон кора бас мекунам мега дурӯға сразу кора бас карда намешава ака ҷон ӯро ба гузашти вақт ҳам ё мешава ака ба гузашти вақт байни ралик ҳам бояд насиб иншолло бадаи батл бояд бирава ошнаваш ба худо ака бирава яду видеоро тамошо кардам бояд мерафт ози бояд каси дестай бояд нарава аки ягон гапе надора акаҷон ки ралик ҳаҷ бирава мисол реп нахона дига барои худша бухона камкам ягон ҷои чи неста ака главни намозоша бухона главни раи роста боша фарқи чи акаҷон да бачаи и дунёҳай ака и дунё да бояд одам да кори гуфти гапҳо дунявӣ там кардан дар ки намбари гишнагӣ да гуфти гапҳо ки даст гирид мекунад акаҷон як кас як секунд наметавад ки зиндагита пеш барӣ мисол я ба ҳамин қавм муҳоҷир бача кор кардеста ё репер нестан ку зиндагии шумо пеш рафтестай может шумо ака кеш бахшиш может шумо ака намедонам ака хафа нашаванд ҳамин одамои реп ҳамин чӣ блогеру ва ё может шумо тамбали наефатон кор карданд не акаҷон медонӣ чӣ калай бачаҳое ки муҳоҷиридан мақсад муҳоҷир бачаҳо ошон шаванд гапшон надорам барое ки кор мекунанд ба худо як хелиш мисол чанд сола ҳамҷадан ки зиндагиш пеш браваст як хонаш обод кунад зиндагиш обод кунад ошон шаванд гапшон надорам ба худо просто мо ака аввал чихе бугум та аввал мисол ма донишгоҳ мехондем мисол дами мисол ба тан даем мисол донишгоҳ мехондем ишси мисол просто гуфтем я раҳи бад нарем я дизди пизди накунем реп хондем ака достига кади ака реп хондем ака вақте киси мисол камта рафтан мегирад мисол то чанде калон мешавад ака ку зиндагии проблемаҳоам бо бисёртар шудан мегирад ягон ҷои западлош нестай кор кунӣ ака иншолло мо ҳам мерем кор мекунем ягон ҷои чиш нестай мисол не ки хай ами кагда агар ба мине меима
گفتی گپا آدم باید در حیات همه وقت فکر زندگیش هم که پاتسانی دم ما بیاش بودیم ولی ما را خیلی سویتو نمیدادن که برایش کجان هم درس بخونه هم برای کار کویا که یگم ایده کو یگم استراتژی بیزنس بساز که آینده از اون نکشیدن خیلی گپا را ما را نمیگفتن که شیف کلامش با میفهمیده کلامشی به عقل میشه کلامش به عقل میشه فنیات که به عقل تو به عقل میشی که اوجه میبرم میتپانتا چیز امین اشاد اسمس голосование например چی گفتنی خودت میدونی که ما از پس همین باتل مون مگر فقط اسمس голосование میشه همه خوبش خیال میکنم همین همه خوبش همین برای که همین ما اون باتلو دامه رفتم وقت شده درستی گپ من بیچاره استودیو اگر میگفت همین فلان آدم بری کوی و او بیچاره رفتم حقارت کامنتاری مدروی اکید دو خطاقتن گپ زدم گفت که همین اینترویو کردم و گفت که 100% این کار تو خوبه برای چی که به سبب یخ آدما گفت هستن سودیای دگیم گفت که پابراتسی کردن همین کارا راست میگه که پابراتسی میکنه مثلا یا بچه که مثلا например یاتش که تنج کردگی دمی رپوشتنج یگون батли تنج کردگی که توش تو مخورساش نمیفوره судья по-братски уда метаку дидил монда меша читар кора ло чи галасавани кадоми мухлис дора хича мега ма мухлис дорам голос бута тамом не ки галасавани де хиёл мекунам ака ралик мебура ба фикри ма не ки ихелай ки ма вақте ки қатиами кадомира батл монум ма серано мегумшон ки смс галасавани ма мемонам барои чи ки фурата ҳо бугу например вақте ки рали қати чаша кардам рали розӣ буд اومد فرمان در لوبوی کسمان انا با اکایش نفس خطی گپ زدم گفت که خیمه حرکت میکنیم که خیمه نشانتون ما گفتم که اسمیز دست کنیم مثال شدی اکا من نمیگم شدی با خدا تلانت شدی گفتی گپا که سازی بده اما زمین بسیار وقت میشتیم قدشی بسیار شتگیم نخدو پریدومات میکنه سریوز نه میدونم نخدوش خیلی هست اکا просто خدمت اکا چی خیلی هست که مثال اکا поколение یوش تولی چون چی گوش میکنه که اوشه کده خیلی باتل ماتل که وقتای مودا بود که باتل گوش میکنه میگفتن ای تالانت اوزی اکا باور که اوزی خیال میکنم هم باتل خود این بورا زنده نکنی اکا دیگه اگه من باتل نمونم دیگه ادامو میرم نه نه ناتوری اکا نمیتونی مثال از باتل مودی نمی پس نمیدونم کی رپ خونده است کی پیشروی کرده است ایش که فهم به غرض ملادیوش مثال پیشروی کرده است هم داره چون نه باستل مقصد دودار گارنی بعد میخونه گپش نداره نه دیلوا کرده است و پیشروی نه کی توش تو کی رپ نه ناتوری رپ او نست رپ نست لیگه زمیا کش ابوز رپ میخوام که اون باس بده اما خود گفته سام که زنده نکنی همین باتل همین چیزا را زنده نکنی دیگه هم تمام میبرم هر خدا شی تمام گپ نیست که یگون سوال از طرف خود دم است سوال که یگون سوال نیست که جمعه گلانی تدا موافقیت میخوام در کارات گفتی گپا که هم خیلی پیشروی کنی همین ملادیوش دستگیری کنی که یک کم ترک در هم مسکارم چیزی باشه نباشه در هم روسیه آبروی توجیکو را برداشته استی مثال نه روسا باتل میمونن ویس اسنگ تماشا میکنن مثال که ترامین باتل میمونی با پسرات سکنی کم با باتای روسی ایسی بمونی که با وضوح اکش نفس بیا یا ایده است اکش نفس بیا لیکن همه شدی را قطعی اگان روس بمونی خطا نمیکنی ایران اپرات یا تبود اما رپرز اما ساز بود نه ما میدونم یگان باتل روسی میشه که کوی سنگه уже СНГ да уже например канал так уже на только мисол на طرف توجیکو تمام СНГ تماشا میکنه уже روسی میشه که روسی را مثال СНГ چی میفهمه که دیگه میبینی پول راست ممکن هم پیروی هم طرف چون زیافکا بتونه که کم رو فلان آدم قدی باتل بمونه خیلی تمام میشه може بود اما کاش نفس بیا ایده است همه خودت یا سوال دیگه پاسلیدیم همه خودت تو گفتی رپ باز کرده بدون گفتی اما استوریا دا وقتی گفته بودیم با اینا کی بود دگم او هفته باید رپ خوندی همه هیچ نفهمیدم
ягон моддаи ҳамин баҳс кардну сар кардну баҳс кардну сар кардан или хайпай ма дака ба худо мода неста яка ма дар русига ами последний ки хонда будам ака история яка буд попросид кати мастер сура бухон гуфта буд яка история мо акара хонда будем русига неке оки чиха бугум така оз ма дани момент дози ҳеҷ кор надорум чикор кунам мисол нами дагишна фикри кадака ба ҳамин ози реп мехоҳӣ на мен ютуб пул наметиҳам ма ака сводчик ма мисол рӯӣ мекунам ма сводка мекунам ака мисол ма мерадан када метонам ма аранҷировщикам ака ма да сессия рӯӣ мекунам ма сводка мекунам ака ин например история мехонам ака ин ҳамин чизо ози ма ҳам чиз мисол репа ина ма бас кардам полни бас кардам мисол ака репа бас кардам яки ма дозирашта даромад нест ма гуфтастам ку кора ман мисол тарафҳои ғарибӣ бирам ҷои ҳайпаи кор бои зиндагишам учем ки вақт намеояд дига натури бас мекунӣ реп намехонӣ яки ҳозирашта даромад дар кораку ака рост мегӣ намешава ку як каса бугӯи 20 сомон бутем ма то хона рабарам мисол ака намешава ку ака ҷо ина чизорам фикр кардам рост ана як слух омадагӣ буд ки як слух буд ки шумо хайна қати акай мастер сура ма бисёро ҳаму трекҳои хитадагиам қати акай мастер сура алба припев меган чӣ меган ку ана ба як слух омадагӣ буд ки ба фикрам ки акай доди худоам фаҳмидагӣ будам қати акай мастер сура гапҳои шумо гирехтагӣ буд сабабаш да чӣ буд ака гапҳомонам гирехтагӣ набуда пишти як намедонам чӣ давид ман неста русига ака ака мо қати акай оз ман мумкин тебе тара вай кунам бугум ба даёду биёрум барои чӣ ки типа ай студия ҷанг кардагин сиртон кардагиан или ба сирт кардагиан или ба тувай сир кардагӣ не хеле тема шудагӣ неста ака мода ба худо ман просто ки ҳамун чин ака ман қати ака шабоз ҳамкорӣ мекардам охи коригараш будам ака мисол контракт бастем просто ман намерафтам ма хиёл мекард ки мо ҷангем агани дамобайни мо хеле неста ки та студия бурам мисол якимаш ака ма агар сводчикну сводка кунам мисол ман дар хонарам кадам мегирам проблема неста акай суроб қати ма мисол ранги акау додарем нон намак хӯрдагем 24 сада як ҷое просто ҳамун чин ман қати акай шабоз контракт доштам не ин нидауна шудагиа нидауна у пештара не ин нидауна унуҷа студия диего ай ҳастан хали студия диего давҷа запис мекардин ма мерам ака ма студио мисол то мехини студия диего студио ҳасан намешиносам не амхали шудагия ки типа да студия ҳамун ба фикрам диего агар ошибка накунам ҳамҷада яъне ки акай мастер сура шумора сир карда боша либа гапай ака маш и гапай гапай акай ами единствени ба мо фикр кунам ки аму ба нашод кор мекардем мо то што як ҷо набудем рӯи ами хиёл кардам ки мо чием чӣ мегӯям чап чапем у темое ки ман хит кардам ту нашод чӣ тема гуфтеси анам теморо мегӯм у темаро сига пишти як одам шида буд уҷа ягон кас сир кардагӣ набуд ман просто намерафтам хидам ака яда тема шида буд ман хидам намерафта будам уҷа ягон каси хеле бигем ки ман даже қати одам хеле гапом нагирехта ки бига ти хеле ягон чӣ не просто ягон як мо бурем ҳам қабури ду мо бурем масал чӣ намекунам мерафтем мисол контр ама як ҷоя будем ки студия намерафтам ба як рӯз ба худо занг заем чақчақ кардем гуфтам ака тайма хафаи гуфт не охи ма чӣ хафашам просто ихелае ки мастер сура барнома шадидан дар кадом барнома буд ман бекорум камкам медонам тамошо кардан мегирим ба фикрам хит кардим ура пишти як одам шуда буд ура пишти як одам шуда буд таки номша намегирам ака пишти ҳамон одам шуда буд хай ҳама одам дар ҳаёт хатогӣ мекунанд не типа гуфт ки кеш ман мешидам бекор будам тамошо карда сардам ки акае ки мастер сура гуфт ки кеша одамгарӣ систай ма ба истодам фикр кардам гуфтам вроди ман акае кеш қати чанд кашида связдам аки хидм ба хидм да гуфтам вроди 100% хеле вай нест ҳурматия чӣ хеле одамгарӣ сист буда ки як одаме ки пастайни қати ҳамун одам буд пастайни просто гуфтастам ки ака рӯи як одами тема шида буд ака мисол о ака барои чӣ ман хафа шудам чӣ хел бугум ака ман намерафтам мисол ака ман
چی با نه اینجا شوم پریچون نیست که این خطی Ayru تم dixta شوم بود. داشته اوه Ayru dixta. اینجا اوه که اینجا پروسا می ای بی ماش بود که خما نمیرفتم پیش روسی دا بکا او چه بگم تمام ترکو یکی سورو و بسیار شما سود کم میکنم کمیسول میشنیم دکسر کار میکنم در هم بالای لیبوش نما بخونم میشنیم یا دیگر موقعش چه خیلی است میسول اتسنی بعد میکنم اون چه پروسا خیلی به عقلی کنیم که چند کمان رفتگی نبود خیلی چخلا کما قتی دایا جو کار میکنم То есть ки гапои шумо қатъи акай мастер сура грех ба ӯ сабаб даиҷа опять ягон арӯс будам? Ягон тапичка нестам ҳамун арӯса бузанам. Иҷа ака ҳамун гуфти гапо ки пишти ҳамун шид ӯ бисёр коро дар ҳаёт кард ки мисол бисёр хатогиҳо кард ки хеле тугура чизе гузашта бисёр хатогиҳо акай сура кард или ҳамун арӯс? Не ҳамун бисёр хатогиҳо ҳамун духта кард ки мегӯм ки мисол ҳама қати бародарон гапом грех на танҳо қати акай суроб не қати ҳамааш ман не фақат қати акай суроба медонам мастер сура қати медонам гапотон грехтагӣ буд қати ҳамаш мисол чиқалая ки дихай гапбарак гап биёрак шид дар мобайн гапҳои дурӯғ ҳам шид баъд уже нашид гуфтум бача биё гуфтум фарёд кардам акай суроб қати шиштем конкрет чақчақ кардем чӯ ҳами вай ба фикрим арӯз ба фикрим гуфтид ки ҳама ҷуроат қати бас гапзания ма финансируд мекунам бас кирепа не хали тема набуд ака хали тема набуд мақсад ҷа тема буд ки мисол итра фалон ай пушти дам хали гуфте санад ё тра хали гуфте санад гапо дурӯғ акаҷон ма якимш да хай я шубҳа кардам не ки баъд хай шиштум гап задам акама мардбача бояд худам бишнем ада гап задам ана нё ки ами на самом деле и гап уже и гапи пештара омада фақат гуфтан ғамзада ами илми голубой андеграунда гӯш мекунем мегӯям ами ғамзада айрӯ арӯз ҷанг мекуна ғамзада айрӯ арӯз ҷанг мекуна ҳамина оста ними моз ягон андеграунда нафаҳмидам ки айрӯ арӯз ҷанг куна може акаҷон андеграундисора медонем ки андеграунда нака таи доми арӯсҳошон да байд мехонанд ака и хеле историҳо бисёра просто и тема иҷа айрӯи ошиқӣ пошиқӣ нашуда ака иҷа просто тема ам хеле ака айрӯи гапбарак гапбиёрак шудага яганема ака да ҳаёт ба худоқасам ягон каса дӯст доштагӣ нестам ака да ҳаёт ман ошиқӣ мехонам барое ки бародаром ошиқам атак ман худам да ҳаёт ака даму андеграундам мехонам любой зод любой науча мехонам ака бача ози яке меги да ҳаёт ошиқ шудагӣ нестам ба яке арӯсат бибина баъд чӣ хеле меша хай ма ака астод намеброя ма ака арӯсига ва хали арӯсбозию инаи хали худи характеру хали панияткора бас кардагем арӯсига бузраш да бачаи калон шудагем чизе ки ҷавонӣ да ёшида мекунӣ фатсанда мекунӣ вақто мегзара мера вақти он духта ошиқӣ пошиқӣ мекунӣ уже калон меша зиндагӣ дар сар мезана вақти ошиқӣ тамом мекунад ямон чита анами таму нафме меки даход нест айгиҷо нафме реб нахонем даход небия вай мекунем нафмер ами ҳар шав ба фикрим хиёл мекунем ки да ҳами чизаи клубоин ман фақат иги гап айрӯи ами инстаграм ихтай ай историё ихтай не ака клубо да ака мо мерем баромад мекунем уҷа мақсад чихе бугум такаҷон мисол чӣ клубе мерем ака шефош бародарам мисол додарам пацан мисол сухан мекунам папашка ки мисол ака биё баромад ки мо ҳамин ҷиҳат бисёр вақти ака суроб мерем баромад барои баромад кардан ки нами чӣ клубе дами душанбе ҳаста як ман беғарзи лофт манхет наон клубои центра гуфтесам да ҳамин территорияи советския мисно нашоми клуби нав дигава дигаш ака то што бародарам сухан мекунам баромад мисол мерем баромад мекунем ака хай ака уда намеша мисол бухони мисол клуб дам сум кор карда мешавад тигал атак уҷа мене шумо просто виступат мекунед или ягон смутометан или расход мекунед мо расход намекунем мисол ака ӯ бародарам мисол моро ранги мисол таклиф мекунанд ака ҳамин як ҷода мисол бира ягон офисам баромад кунад ягон мисол мес часпонанаш гуфти гапо
атаги хеле ки мо бигем ки фалон сум мода бутан мо ҳам қасум да брем да уҷа барома кем не мисол бародар исфон мекунем мерем мисол да ташкилча мекуна ка бесум мехрем баромад мекунем бо хайси ягон часпон мешава ка тамом ина ягон гап хабар мешава о атаги хеле то что мо брем ай шот ихуд мо арус клуб ай гиҷа каду ама акай рекл даг ҷоай рекла ка хато накмея дымоште недамошон бо ҳам гаштам тарафои район да ҳама сачор да خالی شما ورودی دوستنو تو موشید میگین ادم وای همه وقت بیکارینو همدیگه تو زنگ نمیزنین маро сига ба каҷон кӯй нами паснани нами празднико буд праздникои наврӯзӣ буд мисол нами празднико да камада мисол ай тарафи не компания тисел мисол мешава ки нами фалон 5 та бояд байд 6 та бояд запс карда кӯй нами ҷамъомадое ки мешава ка ма камкам хеле сами хидма мегзорум ака бароям ха вақт намешавам 24 саат оқим хор даем каҷон мисол ака мужик чхе бигум така он район да як озираш так намедум чико кадиста همین یک خبر دیگه هم فهمیده بودم که اکای ریکل مازاش گرفته بوده ایلی چی کده بوده خیلی قریب اومده بوده ده همین با کدام سبب بود میدونستی خودت ایلی نمیدونستی مرم درستی گپ ولی فهمیده بودی خودش فهمیده بودم اون ویدیوش خودش در چی پارت افتاده بود در یوتیوبش با فکرم در کدام رپش مونده بود نه ندیدم داغباری نه که وایش ویدیوش ندیدم نه که من خیلی سلوک بود که هم خیلی گپ خبر شد اکمر روسیگا با که فهمیدم نه که نمیدونم روی چیش داری خیلی اکی خیلی میکنم اکر حالی یوشه باید یک کوری کنیم که خودمون خدا نشانت یکان شیدن ده پدر و مادر میسوزه که نه که روز ایگابتم روز اکای کش هزار آمد کلون برادر اگر اون گپوی پاست بلنگ فتا باشیم با بوی بخشیش اما ساده اکتا اتاک خیلی اصلی چو یکون وقت اگر شهری سنگ پترزبورگ اومدنی باشی با مسکو خیلی نموی تلفن ها میدونیم لبوی وریما دمیجیم یکون خدمت چید لبوی وریما های میگو خیلی که ما در خدمت میشم و شما را میگیم یا ده ناکده کارا بود میکنین تاجه مرا بخدا میگن که یکون ریپ مونون میگن که ایره پچانسم دا خوندن ایره پچانسم دا خوندگی ایره پچانسم دا خوندگی بخدا همی ایمین نشد خطان بسیاری همیون که ای آدم همی اکای ماست سورا و اکای کش تاجه یکم تیم بودگی نیستن نشد همی ریپا برای ریپا خوندگی اتاک اکا هزار آمد کلان گاب مدارمود برای حرمت و برای همی لبوی وریم سخن میکنیم سخن نمیگی هزار آمد کلان اکا یکان سخنون سشید ما هم دمیجاییم اما صدا اکا جون تو غوره اکا ترم گفتی گفو انسانی خوبی همی گلانی میگن که ایو دا گلانی تلنده اول آدم باید انسان باشه انسان باشی دستنویش میشه اکا هم خیلی نیسته ما ترم اکا هم واجد میکنیم موجی که تینجا اکا جون خدمت شد ما را همجودیم الله نگهباند همه کسا بدورین در سایت اکا پادپیسر سکنن همی اکا را دستگیری کنن که آینده و گفتی گفو که خیلی رپای روسی با بطلای روسی با مانا که و کام ترکی خیلی اتمسفر بو فهمانه که نو دیگه دولت ها هم بو فهمانه که ما را میتونیم کارا کده این کارا کده میتونیم راست بگیم دوا گپ نیست کنیا هزار آمد کلان الله نگهبان شد خوب الله نگهبان زنده باشید گپ نیست خیلی برادرها قطعی اکای کش هم چهچه کردیم چند سوالایی که میخواستم که خیلی بفهمم با کدام سبب همه گپ خبرش ده خیلی که فهمیدم و گپ راستش 100% توشتا میخواستم او را همشه نتونستم فهمیده برای چی که نگفت گپ را عدوشی برای این برادرها همه تون دازار آمد کلام برای دزگیتون خیلی با اجده کنین ویدیوی نوا میر вашему дому баха вас в гостях. Let's go! Салом, دوستان. سرت خمای زیقی رجیسترات
сроки гузаштагиай патент буцидагиай намедонӣ чӣ кор кунӣ. Барои шумо барори кор як тавсия метия акай Неъматида занг мезанем номерои телефонаш любое время дар ҷои Москва бошен набошен меояд шуморо мегира соқ саломат ба хости худо мебаратон Қазоқистон меоратон. Мошинош Mazda, Jeep, Toyota Camry, Tenj. Условияш ҳодиса ман мекунам як қисса қатъи ай ака ягон майда зиқ намешӣ барои чӣ ки ака рафтагия қатъи Марио рафтагия қатъи Макс рафтагия бачаи чақчақия дара даже хов намона любое время занг биза кортона ҳал мекунам документи гузаштагия срокаш ягон майда переживат накун дара кору борта Tenj мекунам ранги чӣ хеле ки мошинош Tenj. Аз шумо бачаҳако хоҳиш занг занед просто айнои ма саломаш бигед бирен документон асос кунед ки ягон кас нахапатун.